Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Бародари хуб ҳастен, тинҷиен, созиен, саломатиётон хуб аст. Ҳозир ма дар Мадинаи Мунаввара ҳастам. Хоб ана рафтем равзаи ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллама зиёрат кардем. Хоб касе ки ба воситаи ма таъин кардем ки саломи моро бирасон ба Расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам, саломи шуморо расондум. Даста ҷамъона номбар кардан намешавад, ҳуҷҷат талотифа саломтон расондум, ба дилам гузарондум. ва касе ки орзу дора биёяд тавофи хонаи Аллоҳи меҳрубона кунад, биёя ай оби замзам сероб шава, биёя равзаи ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам хоб зиёрат кунад. Аллоҳи меҳрубон ба муроду мақсаду орзу мекушон бирасонашон. Аллоҳу акбар. ҳамҷода як хурмоаки нав ёшак дидум, гуфтум ки ҳамҷа чел баъзе бихушрӯ ҳамҷа як навор кардам. ҳозир ма дар миқоҷҷо, яъне ки масҷиди Зулҳулайфада хоб ман эҳром бастем, насиб куна ба сӯи аз Мадинаи Мунаввара ба сӯи Маккаи Мукаррама раҳсипор мешавем. иншоаллоҳ ба амри Худо ҳаҷи умрада ба ҷо мебарем. дар ҳаққи шуморам дуагӯ ҳастам, шуморам дар ҳаққи мо дуагӯ бошен. хоб бародаро, бо имрӯз дар танам эҳром дорум. рафтем мисол шустушӯ кардем, эҳрома бастам ва дуагӯ ҳастам ба ҳамаи мардуми сарбаланди тоҷикистони азиз, ба ҳамаи мардуми ғариб, мусофир, муҳоҷир. хоб дар ҳаққи шумо дуагӯ ҳастам. ва боз ҳамун гап ки ман агар ягон каса хафа карда бошам, ман агар ягон каса шӯхиҳои ноҷо карда бошам, ман агар ягон каса ранҷонда бошам, мана ба ин либосҳои пок дар сарзамини муқаддас аз шумо узр мехоҳам, узрхоҳӣ мекунам. биё ҳамдигарро бубахшем дар ин моҳи шарифи Рамазон. хоб аз шумо бахшиш мепурсам ва касе ки шумо мара ҳам дилма ранҷонда бошӣ, наворҳода тамошо кунед ки дили мара бисёр касо ранҷонда, шуморам Аллоҳ шоҳиди покай, шуморо ма бахшидам. биё ҳамдигар бахшӣ кунем. хоб ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ бисёр наворҳое ки буромадагӣ буд ва он наворҳо ки мисол ма дар кадом кинофилмҳо хоб уҷода мисол роло бозӣ кардам, аз ҷумла дар кинофилмҳое ки бисёр дашнома қарор кардем, Мусафиди Зангир, ва имрӯз дил ма холӣ кардан ҳастам ки вай кино буд, ягон чизи дигар набуд, кино буд. ё ки дар барномаи Гапу чап ваям як чизи сохтакорӣ буд, ё ки дар дигар бораҳо ки ҳастанд ки бобора мисол бурдан хоб дар уҷо наворо кардан ва барои просмотру барои чи намедонам хай гирифтан, хай шид корҳое кишид. биё ба гузашта салавот мин ба наворҳои хубу хотирмону наворҳои тарбиявӣ ай боботон иншоаллоҳ интизор бошен. ва як бори дига мегӯям ки блогери ин касаба нест, блогери ин ягон фоидаш нест. блогери се навъно касе ёфт мешавад ки тара беобрӯ кунад. барои ҳамин мо фақат суханҳои хуб мегӯем, иншоаллоҳ ба амри Худо. хоб боз ҳам дар ҳаққи ҳамаи шумо, дар ҳаққи мухлисо, дар ҳаққи хоб шермардои ватан, дар ҳаққи фарзандои бароманди миллати тоҷик, дар ҳаққи хоб роҳбарҳои ғамхору дилсӯзи тоҷик ҳама вақт ма дуагӯ ҳастам ва иншааллоҳ ба амри Худо баъди ида кардан ма ба Тоҷикистони сарбаландам раҳсипор мешавам ва дар уҷа бо иншоаллоҳ ба амри Худо наворҳои хубу хотирмон аз бобот интизор шавем. хай ака ид мисол бисёри баъди ҳаҷам вая накунам умрада, хай бо мерем аҷада мо лаббайка гуфта мерем, иншоаллоҳ ба амри Худо тавоф мекунем, саи саво марва мекунем, оби замзам мекунем. сара ба филм бо як борга метурошум. зиндаву сарбаланду хон обод бошен бародарони азизу гироми қадр. боз як бор дига мегӯям ки ҳамаи шуморо тамошобинро ба ин рӯз, ба ин рӯзи ҳаҷ, ба ин сарзамини муқаддас омадантона аз Аллоҳи меҳрубон тамоно дорам. Аллоҳу акбар. зиндаву сарбаланду хон обод бошед.